Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, ба наздики 100 000 мешавем. Ҳама каса дӯстон дастгирӣ мекунем, як лайк монем, обуна шавем, нафарони обуна нашудагиан 100 000 мешавем дӯстон. Бештар хонаҳои арзон ва қиматро мо мепартоем дӯстон дар канал. Хоб дӯстон, номерҳои реклама дар поён. Барои реклама муроҷиат кунем. ватсапи мо ҳатман кӯмак мерасонем барои реклама. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, ҷамоати Чимтепа, деҳаи Дарёбод дӯстон. Хонаи фурӯши ана ҳамин аст. Инҷо мактаб, больница, ин тараф роҳи дигар. Ана ҳамин хона аст дӯстон. мағоза, ҳама чӣ дар ан поён мағоза аст. хонаро ба навор мегирем. Бари аз тарафи бар карьер мешавад. ба ҳамун назди карьер, аз центри Дарёбод назди карьер хати забор хати роста ки меён, ана ҳамин хона мешавад дӯстон. ана забораш то ана ҳамин ҷо. ҷамоати Чимтепа, деҳаи Дарёбод, 9 сотиқ замин, обши 4 дар хона дӯстон. хонаҳо ремонти хай пешина аст, аммо замини хуб дорад, замини сероб. качалкаи обшам не ки оби прамоям дорад, свето ҳама вақт. документҳои хона 100% аст дӯстон. сари роҳ да як ҳоҷатхона мешавад. инҷо ба навор мегирем, баъд хонаро нишон медиҳем дӯстон. инҷо як ҷои ҳезмхона, аз ин тарафаш як ҷои дедонхона. инҷо бошад ҷои як оғил барои ягон гӯспанд, гов. инҷо бошад як ҷои дедонхонаи дигар. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. ҳавлиш, як ҳавлии калон дорад дӯстон. ана карьер аз бар. забораш то ана ҳамин ҷо дӯстон. ин кришае ки мебинед, ин ҳамсоя аст. ҳамита сетка кашидагиам дӯстон. на дарахти чормағз, дарахтҳои мевадиҳандарам ҳаст. плашадкаи ҳавор метавонем ки дар ин ҷо хона кунем дӯстон. як хонаи калон дигар. обаш гуфтем мушкилӣ надорад. светоам светои шаҳрӣ. хоб сари роҳ да якум хона аст дӯстон. 3 дар хонаи дигар дар ин ҷо. квадратш муайян нест. хонаҳо ҳама 6 ба 3 беғаз аз якташ. 3 хона 6 ба 3 аст дӯстон. якум хона 6 ба 3. инҷо краска кардагиам дӯстон би хонаш. канализатсия нест, аммо об проблема нест. хоб ростаки медароем. аз тарафи дасти чап як хонаи дигар 6 ба 3. инҷо як хонаи дигар 3 хона. ва 4 хона ана ҳамин аст дӯстон. хонаи майдатар. инҷ 4 ба 3 аст дӯстон. ранги тапчам баланда кардагиам. триза аз дарун, аз берун як акошкача. се дар хона дар ин ҷо. як хонаи дигараш дар берун, меҳмонхона. дар ин ҷо дӯстон як кухня аст. нав сохтагиан, ремонт надорад айни ҳол. шкатури холӣ. ва аз бари бино як ҳоҷатхона кардагиам. ростаки ҳоҷатхона аст дӯстон. инҷо бошад карьер аст. инҷо бошад чалёи ангур, як кат.
хоб дӯстони азиз, як бор дигар такрор мекунем. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, ҷамоати Чимтепа, деҳаи Дарёбод, 9 сотиқ замин, 4 дар хона. об качалка аст дӯстон, оби прамоям ҳаст. Мана об ҳам качалка дорад дӯстон, ҳам мотор. Ана мотор дорад. метавонем ба качалка кор кунем ва мотор. хоб дӯстон, нархи ин хона 450 000 сомон. боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 915 07 36 34 ватсап дар ана ҳамин номер дӯстон занг мезанед, маълумоти пуррара соҳибмулк медиҳад. ва ногуфта намонем дӯстон, дастгирӣ кунен, як 2 секунд вақтона мегирем. даромада лайк монен, подписатсия кунен. гапҳои беҳтарин илтимос дар комментария нависен ва дар поён номерҳои мо барои реклама занг занед дӯстон, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. хоб, раҳмати калон, худо нигаҳбонатон.